ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори як чанал мошинои нав роӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, шумо чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шад, дар инами рақамҳои экран буда WhatsApp имо кор мекунад. То қас сурат маълумот шад дар инами рақамҳо роӣ кунед, мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Мо дар имза қабул кардем мошиное ки бениҳоят бо нархҳои арзон, ланҷероер аст ки ланҷерои спортаи бо нархи бениҳоят арзон аст ки хеле нархҳо ред ки меғалтам. ва аст опелои караван бо нархи 15 000 сомон аст ки бо арзон мешавад. ва аст опелои астраҷи дӯстона солҳои 2000 бо нархи 42 000 аст бо арзон мешавад. ва аст Toyota Corolla 2 аст ки соитои залатиси бениҳоят нархи арзон кардем. ВАЗ 2109 аст ки молодёжи нархи арзон. ва аст ВАЗ 2104 бо нархи арзон аст. ва Toyota Camry 2 аст соитои сафед тонировкадор бо нархи 75 000 сомон аст. ва аст Opel Zafira ки бо нархи арзон аст дӯстон азиз. ва дигар мошина аст ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. ва курси имрӯза 116 сомону 50 дирҳам мегзарем ба қисми мошинаи фурӯшӣ. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2109 аст бадроги мошини молодёжная, чёткая, советская, светои зур ва дискакои фасон. соли бори 6 2000 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин, гази ёрачорам дорад. объем мотори 1.5 литри простой экономный инжектор, коробкаш механика, соистани мошини бадрон чёткая. мошин 4 та баллон мегад 60% дӯстон азиз. хадавои кадагӣ, салон шав мегад тозака, мошин мегад соза бо хахтон маълумот шуда мегад самбуферакои фасон задагӣ, чихолакои фасон дӯстон азиз. нархи мошина мегад 13 000 мегем бо муомила мегад мекунем. дискаҳои фасон, салон шав тозака, инам хеле светои асфални. нархи мошина мегад 13 та мегем бо арзон мегад мекунем. хоб мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. якумаш рақамҳои билайн дастии Тоҷикистон ахираш 01, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 58 ишда WhatsApp доранд. кадоми шумо дар комментария бисёр хоҳиш мекарданд ки ВАЗ 2109 шав мошини молодёжина, баъди шумо закази кардагитон метавонед мошинчара рафта аз пеш бинед ва савдо карда гиред. ягон камбуди, ягон маълумоту иловагиша соҳибшон шумода ҳамаша фаҳмонда метавонам. мараматон азиз, сирошина мошин дар шаҳри Душанбе мошинчара успед карда харем. мегзарем ба дим техникаи фурӯшӣ. мопеди фурӯшӣ аст баъдрон ки мопеди фурӯшӣ аст ки нава мегад ай Москва мегад овардагия беҳтарин ҳолатда ҳама ҷош мегад кор мекунад. мопед мегад соли бароишаш мегад 2019 сол дӯстони азиз ки идеални мегад состояние 2019 сол пробегш мегад вообще кам. мотор мегад 50 кубат дӯстони азиз, ягон камбуди мегад надора ай Россия мегад овардаги дӯстони азиз. 2 ҳафта пеш мегад ай Москва оварда мегад соҳибуш. ин мопедое ки хали хитоӣ мисол арзонакун нест. шахсоне ки мира арзонак мефаҳманд, мақсад ки хубуш мегад занг назанам, мақсад ки идеалне российская Россия мегад оварда 2 ҳафта пеш. нархаш мегад 6500 сомон мегад соҳибуш. бо ягон сумша мегад муомила мекунад ки нархаш 6000 сомон аст, боз муомила мешавад. пачка 2 ҳафта пеш мегад ай Москва овардем. илтимос мегад беҳуда ва нороҳат мегад накунед, фақат одамони харидор. ва қарор дорад дар ноҳияи Фарход дӯстон деҳаи Ғалаба дар. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ, дуюмаш рақамҳои мегафон дастӣ ахира 49 да ишта WhatsApp доранд. кадом то ки мехарем маромат занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдрон ки Suzuki Shift аст ки соли бори 6 2008 сол. номи мошин Suzuki Shift соли бори 6 2008 сол. сӯзишвориш бензина, моторш 1 литри экономный простой, коробкаш автомата, соистани мошин баъдрон чёткая. мошин 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та баллон 80%, хадавои нав, салон тоза, кондитсионер ва светои сафед. нархи мошина мегад 57 та мегем, боз мегад муомила мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтарда. мақсад бин мегад пеш бинем, бо ягон сумша муомила мекунем. 57 та дӯстон азиз дар шаҳри Бохтара Suzuki Shift. мақсад ки мошинои экономи ранги Vitz ва дигар маркаҳоро обшим. ҳамин фирмаи Toyota ҳисоб мехӯрад дӯстон азиз, бо маълумотша мегирен срочная. ягон савол, ягон маълумоту иловагии мошин оиди мошини хӯин агар фаҳмида, шумо занг занед, ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Opel Astra F аст ки дар кузови хичвеб бо нархи арзон срочно.
Opel Astra F дар кузови хетчбек соли бори 1995 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотори 1.6 литра коробка механика ҳолати мошин баъдрон беҳтарин мошин тайёр. Мошин 4 та балон мегӯяд пачка нав мегӯяд часпондагим 4 та комплекта 4 та колпакоцун ази заводской дисковой просёкади балонои пачка кати хоб нав мегӯяд мотор кадаги хадавой кадаги 4 та дига мегӯяд амортизаторои нав мондаги аст мегӯяд соҳибаш моторшам мегӯяд кадаги хадавои мегӯяд дорад салоншам тоза нархи мошина мегӯяд 26500 гуфтесиам бо ҳамирам агар арзон мекунем ҳай мотор соз балон пачка салон тоза дига чӣ мефортани мошин тайёра опшин нархи мошина мегӯяд 26500 мегӯяд бо камтар мегӯяд муомилаи хуб мегӯяд мекунем мошина ини ҳол қарор дорад дар ноҳияи 15. خب رقم‌های رقم‌های رسمی دوستان هست که 24 ساعت کار میکنه. در رقم‌هاشون واتساپ هم داره، رقم‌های رسمی هم کار میکنه، هم در رقم‌ها واتساپ هم داره دوستان عزیز. نرخ ماشین 26500 تومان است. باز معامله میشد همه کارش کردگی است. یعنی به کمبودی 95 سال نرخی ارزان کردیم. خب خریداری اینه که باشه شما زنگ زنید با شما همش فهمونده میتونم و ارزان نمیکنه دوستان عزیز. کدامی که ماشینی فروشی داره در رقم‌های واتساپ ما در اول ویدیو است روی ما در ویدیو آینده فروش رقم دا میگذاریم. میگذاریم با پنجم ماشین فروشی اوپل زفیر است که سروچنای با نرخ ارزان سالی برای 2000 سال است که سوژوارش گاز بنزین موتور 1.6 لیتر коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. ай қайди утилизатсия мегӯяд гузаштагӣ, салоншам тоза, балоншам ҳолати корӣ. Айнам хеле светор. нархи мошина мегӯяд 46 та мегӯяд бо муомила мегӯяд мекунем. мошина ини ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе дӯстон азиз. тоқа суми хола мегӯяд ва нархи мошина мегӯяд арзон мондагӣ бо ҳамирам арзон мекунад. солаш 2000 46 та бо савдо дорад. خب یگان سوال باشه اگه معلومات ایلاگی رقم مگافون ایسویشون و رقم های واتساپ شونه زنگ زنیم معلومات پراشا گیریم. و شخصانی که ماشین فروشی دارن که خانه زمین کوارتیر نمیدونن که چه خیلی مدارایی کنن این رقم ما در برای اکران میمونم. خب مگافون 885 12 20 20 توقع واتساپ ایموش کار رقمش کار نمیکنند. کدام تو که میخواین رقم کردن نمی رقم دا واتساپ دا میتونید صورت معلومات ماشین خانه زمین کوارتیر چیزی که محصولاتی باشه روی کنیم ما رکلام دا میمونیم. خب چون از لایک رو از این نوارا تا آخرش تماشا کنیم. میگذاریم با ششم ماشین فروشی نوبتی است که اوپل استراجا است که در کودفی سیدان سروچنام. سال پرویشش 1999 است که سوژوارش گاز بنزین موتور 1.6 لیتر коробкаш механикаи ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار داره. ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی سوزه. دوستان عزیز میگه سالونشام توزه که موتور میگه سوزه سویبوش میگه коробкаш میگه 100% خداویشام میگه کردگی. ماشین 1 ساله میگه حجت دارد. ای قید утилизатсия میگه گذاشتگی فقط که یک نمبرش میگیری تمام یک نمبر نو میگیری تمام یعنی که ای قید بردگی утилизатсия شدگی 1 ساله حجت یک نمبر نو میگیری میتونی که هایکنی گردی. علیش نمیشه توقع سومی خوله نرخ ماشین میگه 42000 گفته سیم بو همیرا میگه کمتر دیگه ارزان میگه میکنیم و ماشین این هول قرار داره در دوشنبه دوستان عزیز کمتر دیگه ارزان میشد تا این بولی که 99 سال 42000 نرخ ارزانه بو همیرا ارزان میکنه سویتوی سریبریستی. خب یگان سوال تو مشاگون معلومات ایلاگی اویدم اسراجی اگر شما خواهید فهمیدن این رقم‌های است و ویدیو شو و رقم واتساپ شو زنگ زدید معلومات پورا انیشه از رقمشون گیرید مرا. میگذاریم با هفتم ماشین فروشی تویوتا کرولا 2 است با ادراکی نم خیلی سویتوی زلاتیستی نم خیلی سویتو بشیم. سال پرویشش 2010 سال است که سوژوارش گاز بنزین موتور 8 لیتر коробкаш автомат سیستم ماشین میگه چوت کرد 2010 سال میگه سوی باش اینم خیلی سویتوی زلاتیستی. دوستان عزیز نشد موتورش میگه سوزه коробка 100% 1 سال میگه حجت دارد. بالونشم حالتی کوری سالونشم توزه که نرخ ماشین میگه نرخ ارزان مونده نمیدونم به کدوم سبب نرخ ماشین میگه 67000 سومون است با یک نوع معامله میشود. نرخ ماشین 67 معامله سوداش با خودتون میکنیم. خب رقم مگافون ایسایبشون کدام دکی مثال اگر خریدار کی باشه انیق مرا زنگ زدیم معلومات گیریم و شخصانی که در این نواری ما اگر ماشینی معقولی نیفته باشه ماشین خری انیق کی باشه در کامنتر ما نویسید ما در ویدیو آینده ویدیو کد برای شما پیشکش میکنیم.
шумо дӯстони азиз хоҳиш мекунем ки лайкотонро фаромӯш накунед ва агар имконият бошад ҳамин навори моро силкаша дар рафиқотон дар WhatsApp имотон дар ҳамин сайтҳо ки дорем ҳамин навори моро падишаш кунем чӣ мошине ки дар кор аст нависед мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки ба шумо пешкаш кунем. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон срочная Toyota Camry D светои сафед. Соли бори 2007 соли аст ки сӯзишвориш бензинаи мотор 2.4 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Коробка автомат 2.4 аз мотораш бензини холӣ 2007. Мошин сайсият мега чоткаи ҳуҷҷатҳои мошин мега то моҳи ноябр неки танировкаш бучда мега нав ҳамиша хай фаҳмидем ҳуҷҷат то моҳи ноябр танировкаш неки бучдагиай. Мотор мега соз, коробка соз, ходовой соз, баллон мега нав, кузовш мега 100% чун азиз ва 4 дискаҳои престиж чун азиз ва назди капоти мошина мега бо айнарх гуфтаашон савдо мешавад. Нархи мошин ҳамагӣ 75000 сомонӣ аст ки бо ҳамира муомила мекунам. ин рақамҳо мегафони ҳисобшуна фақат илтимос мега харидорои аниқи ки суми наличкати сон аз рафта мошина бинем ва қачон савдо кунем срочна метавонем занг занем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастанд ки ВАЗ 21014 мошинои советски молодежи дар компютера бисёр хоҳишид. соли бори 2006 сол аст ки сӯзишвориш бензинаи мотори 1.5 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинам халаи светои сиёҳ баллонашам ҳолати корӣ салонашам тозакай хайр аз хоча нафтем бо хайхтон аниқ мекунем. нархи мошина мега 19 та мегем бо арзони хуб мешавад мошина ниҳол қарор дорад дар пойтахта. хоб рақама мегафони ҳисобшуна ягон савол ягон маълумото бошад марама занг занем маълумотша гирен ва касе ки чизе ки барои фурӯхтан барои реклама дорад дар рақамҳои болобуда 2020 дарои кунем мо дар видеои оянда фурӯш реклама мекунем ва хоҳиш ки фақат лайка худи ҳозир занед лайки бепула занед сон аз навора то охири охираш тамошо кунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузови караван срочная бо нархи арзоне бо ҳамирам арзон мешавад. соли бори 1996 сӯзишвориш бензини холӣ мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз мошин мега соза косметически камтар мегад кор дорад ҳуҷҷатош мегад бучдага дига маҷош мегад 100%. хай нархи мошина мега 15000 гуфтесам бо арзон мегад мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи дӯстӣ яъне ки ҷиникулда бо ҳамирам арзон мешавад сон азиз мошин мега ҳар рӯз мега мегардад 100%. ҳамин камтар хай косметически кор дорад рангбург агар хоҳем мекунем хоҳем хай мекунем. нархи мошин 15000 сомон аст муомила савдош мега дар назди капоти мошин. хоб ин рақама мегафони ҳисобшуна ягон савол ягон маълумото иловагӣ боша оида мошин фаҳмида шумо занг занед маша ба шумо фаҳмода метиҳам. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз ланҷрори фурӯшӣ ҳаст ки бо нархи арзонаи срочная ланҷрори дӯстони азиз спорт соли бори 2005 сол сӯзишвориш бензин мотори 3.5 коробкаш автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола ҳуҷҷат дорад коробкаш 100%. ходовой шансода дӯстони азиз танировкашам мегад срок дорад то моҳи декабра. солона ҳуҷҷат дорад танировкаш то охири декабра срок дорад дӯстони азиз. агар ягон саволу иловагӣ боша мега соҳибаш мега занг зана ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонед ки якум клиенти ҳастае ки якум мошини фурӯш ки ягон савол боша мега бе ягон минат мега занг зана фаҳмода метиҳем не ки фақат дӯстони азиз одамони харидор боша мегад мақсад ки суми наличкати нарша мега 60 мегем бо ҳамира арзон мекунем хеле нархода ланҷрори вообще намеёбен дискакҳои фасон дӯстони азиз дорад нархи мошина мега 60 ҳамхали сайзтарин мо давдем дизел буд нархаш 50 нақсад ки 70-80 буд дизел буд тем боли ки қимат буд ай бензин катия ки нархаш бо арзона 60 бо муомила доштае кадоми шумо ки харидори аниқ бошед мошини дар шаҳри душанбе 60 метавонед занг занед маълумотша гирем рақами мегафони соҳибшуна ин буд навори имрӯзаи мо то видеои